салом алейкум дӯстои азиз, бародарои гиромӣ. Имрӯз дар бораи туристически виза гап мезанем. Киҳо метавонанд визаи туристие ба даст оранд? Меравем ба пеш. барои ҳамчун турист ба амрико омаданд формаи 160 аст. Формаи 160 онлайн метавонед худтон дуроен пур кунед. агар ки натонистед, ҳатман оҷенсии туристия меёбен, барои худтон кӯмак мекунанд, ёрдам мекунанд ва пур мекунанд. биёен аз анкета сар мекунем то каме маълумоте дошта бошем ки дар худи анкетаи 160 чӣ гуфтагӣ ҳастанд. шудам шурӯъ мешавад аз ному фамилия, оила, соли таваллуд, паспорта дар куҷо додагӣ аст, гражданство, рақами телефон, почтаи электронӣ. баъд аз ки омадем, ина ки пур кардем, баъд саволи дигар мешавад ки мақсади ба амрико сафар кардан. бубинед, 4 пункти асосӣ дар инҷа гуфтагӣ аст. мақсади рафтантон, кай сафар кардан мехоҳед, кай бозгашт мекунед, баъдан адреси ҷои мерафтагитон. пешакӣ бояд нақшаша кашед. якум, мақсади сафартонро мегӯед, рӯзи рафтантон аллакай фалон сана, ҳатман бозгаштона 10 рӯз аст, 15 рӯз аст, 20 рӯз аст, 30 рӯз аст. ин аз нақшаи кашидаи худи шумо вобаста аст. ҷое ки меред, ҷое ки рафтед, меҳмонхона ки мегиред, адресаш, ҷош, почташ, дигариш ҳамин ки пули сафари шумо ки метиҳад, боз ягон бор дар амрико буден ё набуден, виза гирифта буден, нагирифта буден. агар гирифта бошен, ҳамаша бояд нависен ки кӣ, аз куҷо, кай гирифтен, компанияҳои номаша бояд гӯед. нагирифта бошен, неменависен, савол ҷавоб тамом. анкетае бароятон гуфтам, ҷои мушкилӣ нест. метавонед ки дуроен як бор худтонам ҳаракат кунед. агар ки нафаҳмидед, хай тарҷумон дорем ку, транслейт, Google Translate ҳамаша мегирад, аз англисӣ ба русӣ мегардонад, ёки анкетаҳои русӣ ҳам дар интернет зиёд ҳастанд. мо мекунам ки дар анкета саволи муҳиме ки бароятон 100% иҷозат метиҳад ки визаи амрикоӣ ба даст оред, ба амрико баъдан биёед. ин сафарҳо ҳастанд, сафарҳое ки худи шумо анҷом додагӣ ҳастед ҳамчун сайёҳ, турист. агар чӣ қадар давлатҳо нарафта бошед, ман боварӣ дорам ки барои шумо натиҷа сифр мешавад, зиро. яъне ҳозир як намунае ман дидам, метавонам ки барои худтонам дар инҷа хонам кадом давлатҳо рафтааст. барои худи маълумоти шумо ҳам лозим мешавад. биёед ман мехонам. навиштагӣ аст ки куҷоҳо рафтед. дар зарфи 5 сол савол шудагӣ аст ки дар зарфи 5 сол кадом давлатҳо сафар кардагӣ ҳастед. инҷа навиштааст: австралия, австрия, франсия, германия, таиланд, италия, испания, United States of America, америка ҳам омада рафта будааст. United Arab Emirates, United Kingdom in Британия, Канада, Иордания, Япония, Эстония, Латвия, Литвия, Шведен. 18 давлат сафар кардааст. ин ҳамин нафаре ки 18 давлат сафар кардааст. агар қоидаи қонуни ягон давлата вайрон накарда бошад, хусусан ба амрико ки омадааст, агар муҳлати зиёд наистодаа бошад, ҳатман виза барои ин нафар медиҳанд. биёен мисол мегирем. ман ҳамчун турист аз Тоҷикистон мехоҳам ки ба амрико сафар кунам.
анкета мегирам, пур мекунам. Ном, фамилия ҳамаша пур кардам. лекин аз Тоҷикистон берин баромадагӣ нестам. ё ки агар беринам баромада бошам, ба Россия рафтагӣ ҳастам, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон тамом. Шояд боз Ҳиндустон рафта бошам. аммо ман гумон дорам ки ин барои мо басанда нест ки ба Амрико барои худи мо шумо виза тиҳанд. ман пур мекунам, ҳамаша мекунам. вақте ки савол ҷавоб мебияд ки кадом давлатҳо сафар кардаги ҳастем, ман менависам Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Ҳиндустон. ин аллакай барои ман чӣ аст? як минус ҳисоб мешавад, чун давлатҳое ки мо рафтем и ҳамсояи мо ҳастанд, мушкиле нест рафтан. ҳамчун туристам рафта бошем, барои онҳо ҳисоб намешавад. кардам анкета $160 додам. рӯзи суҳбатам муайян шуд, меравам. ҳамон анкетае ки аллакай пур кардем. ҳамон офитсере ки мана қабул мекунад, аллакай пеш аз мо рафтан маълумото дар анкета ки ҳаст, онлайн ки ҳаст, маълумоти моя мехонад, пешакӣ аллакай муайян шудагӣ аст ки барои ман виза метиҳад ё наметиҳад. шояд диҳанд, аммо ин кам аст, чун мебинанд ки анкетаи ман чӣ гуна аст, аз рӯи ҳамин баҳо метиҳанд ва мегӯянд ки аниқи бача Амрико меравад, гашта намебиёяд, чун давлатҳое ки рафтааст давлатҳои ҳамсояш аст, яъне ки қобилияти туристӣ надорад. ин мехоҳад ки Амрико равад, зиндагии худро дар Амрико пеш барад, чун медонанд ки зиёд мераванд Амрико ва гашта намебиёянд. хулас 99% ман отказ мегирам, яъне ҷавоби рад мегирам. ду-се савола метиҳад, $160 дар киси буҷаи Амрико меравад. ман мехезам, хона мебиём. мақсади асосии ман чӣ аст ки пеш аз он ки анкетаи пур кардан мехоҳед, ҳатман бояд ҳамон таърих, яъне сафаротонро бояд мустаҳкам кунед. яъне ина история мегӯянд, сафар ки мустаҳкам шуда дар зарфи 5 сол аллакай зиёд ки сафар кардем, ҳатман барои шумо 100% ман боварӣ дорам ки виза мегиред. дорои гиромӣ, сартона гаранг накунед, таърихтона, историятона мустаҳкам кунед. чӣ қадар давлатҳо бо сафар кунед, саросима нашавед. баъдан метавонед ки $160 тиҳен дуроен, ҳатман виза мегиред, ба Амрико мебиёед. вақто медонед ки гашта мерен ё намерен, ин аз худи шахс вобаста аст. визаи туристӣ ҳамин аст, формаи 160. бисёр мушкиле нест, фақат пеш аз пур кардан мехоҳам ки фикр карда пур кунем ки беҳуда $160 сарф нашавад. шояд нафарое ки ягон ҷо сафар кардагӣ нестанд, ҳамин гуфти кардам ки як одами лаки мен шуданаш мумкин аст.